мошабинони азиз, бисёр саволҳо ба миён меоянд ки 100 балли хидмона мо чӣ хекунем? Барои чӣ? Компания каталоги 16 аксияе мондагия ки 8 каталог 100 баллӣ кунӣ ва ту дар 1 рубл метавонӣ як набори калоне ки зиёда аз 17 предмет ҳаст, як кухни моро пур мекунад, 1 рублда туҳфа гирӣ. Ва баъди ҳамин аксия беҳад саволҳо зиёд шуданд. Ва чӣ гирем мо дар ин 100 балл? Чӣ мешава гирифта дар ин 100 балл? Ва имрӯз ма баҳри шумо нишон медиҳем ки 100 балле ки именно ҳар як каталог ман хидм мекунам, чӣ мехарам дар ҳамин 100 балло нишон диҳем. Якум чизе ки ман мегирам порошок. Порошокҳои компанияи Faberlic бениҳоят хубанд, роли пятноводителам бозӣ мекунанд. Шумо ҳатто хоҳен види капсулашам ҳаст, безопасный, гипоаллергенишам, ҳамаи ҳамин порошокай подвибр, кадомиш ки шумо дар маҳқулай мегирем. Баъди ин пятноводитель барои либосҳои сафед, барои кӯдакои мо ки ягон мева ягон чӣ мехӯранд ё автоматически доғи либосҳои кӯдакои моро меравонанд. Баъди листовой порошок беи дигар ҳаёти ман маъно надорад, барое ки либоси сафед сирх чӣ ки хоҳем мепартоӣ, сиёҳа ба сафед як таи салфетка меандозӣ, ягон либоси мо доғ намегирад. Гигиенически барои занҳо 3 намуд прокладка ночной, дневной, ежедневник. Так, баъди ин собуни барои рӯ, собуни обычный не, ин собун специальная пенка барои рӯра шуштан, рӯҳои зебои моро қоқ намекунад, мулоимаки хушрӯ мекунад. Зубной паста ва шотка, латаҳо барои уборка, чанггирӣ, посудашувак, симакшам ҳастай. туалетҳои моро тозаву озода кардан, подвибр, кадомиш ки шумо дар маҳқулай ана ҳамоша харидорӣ мекунед. Уход за лицом ки рӯйҳои мо ҳамавақт ҷавону зебо бимонанд, маршинкаҳои рӯи мо нешаванд. Кстати, ин серияи беҳад популярни компанияи Faberlic ки дар таркибаш тилло дорад, рӯи моро ҳамавақт ай ҳама чиз муҳофизат мекунад. Салфетка он чизе ки ҳамавақт дар корай, дар ҳама ҳолат. Так, малафтилин он чизе ҳаст ки ярра, ҷои кафидагӣ, бад гӯзника мешава истифода бурд, дар ҳама ҳолат моро ёрдам мерасонад. Бадҳои компания асабҳои моро ором мекунад, устахонҳои моро бақувват мекунад. 1000 намудаш ҳаст, подвибр, кадомиш ки шумо мехостагии худтона харидорӣ мекунед. чойҳо барои саломатӣ, қанда паст кардан, иммунитети моро мустаҳкам кардан. Чойҳоро подвибрай, даже контрол веса чой ҳаст ки моро фарбе шуда намемонад. Ва крем барои поча, бовар кунед, лично ай модари худам барои шумо отзив ки мега тамоми ханакии почама кашид гирифт, аҷоиб буд, креми поча нав бромадагиай, гел для душа 1000 намуд, мужской, женской 1000 намудай. Так, барои хушбӯйкунии либосҳои мо иам подвибр, кондитсионер для билья, инам подвибр, кадомиша ки шумо худтон интихоб мекунед. Ана и бигем ки барои либоса саросима меброем, утик намекунем, ай ҳами дубор мешапем, метакем, хоҳ шарфай, хоҳ майкай чӣ ки набоша, моментально ҳавор мекунад. иам ҳавай refreshen, роли ҳавая бозӣ мекунад. Шампунои детский, мужской, ҳама намуд подвибр. Так, собун барои дастшӯии мо, и барои бура гирифтанаи 1000 намудаш ҳаст, подвибр, кадомиш ки шумо дар маҳқулай. Рексонаи шарикӣ, рексонаи дезодоранти, он чизе ки ҳамавақт занаку мардакда дар корай, мужской, женскойшам ҳаст. Посудашуваки удобни, просто зер мекунем, тамом. Шампунои мужской, женской, калон, лечебни, барои мӯи сара нарехтан, ҳама намудаш ҳаст. Балзам 2 в 1. интихоб дар дасти худи шумост. Шампун, балзам, гел барои кӯдакои мо, чашмои кӯдака намесӯзонад. Собунҳо ҳамаш подвибр. Чӣ гуна собуне ки шумо дар кора, дар як упаковка 2 намуд, кадом бӯеш ки маҳқулай, пожалуйста гел истифода бар, дар як упаковка 2 намуд собун. Ва боз мо метонем ки анаин хел бюджетни дар 200 рубл, 300 рубл анаин хел падаркаҳо барои воспитатель маълимаҳои фарзандомон тайёр кунем. Коробкаш давал берс вообще копейкай ва маҳсулот аз ширкати Faberlic бо скидкаю бо тамоми чизош. Мана ин гуна майкае ки дар танаи ман аз ширкати Faberlic-ай. Ва боз майкаҳои остиндароз, чӣ хеле ки шумо дар маҳқулай. 1000 намуд кроссовка. Пожалуйста, 100 балл, ҳами чизои даркориро заказ кун ва ту соҳиби маблағҳои ёд шав, соҳиби як гала касрулаҳои Faberlic шав ва боз иштирокчии ҳаҷи умра шав ки именно аз номи ман 3 каси шумо ҳаҷи умра меравед. Барои ҳамаи шумо барори кор.